ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони ютуб канали рӯзномаи хатлон. нашри аввали барномаи набзи хатлон аст дар соли нави милодӣ 2022 манзури шумо ва ман ҳастам дар барнома бо шумо набиҷони сайдабро. ҳоло бошад ба шумо нашри идонаи рӯзномаро маърифӣ мекунам ки муҳтавояш чунин аст. паёми табрикии раиси вилояти хатлон Қурбон Ҳакимзода ба муносибати фарорасии соли нави милодӣ 2022. ҳамдиёрони арҷманд, соли ки сипарӣ мегардад барои мардуми Тоҷикистон ба хусус вилояти хатлон соли пур аз фараҳу нишод ва таҷдиди бузургтарин санаҳои тарихӣ аз ҷумла сисолагии иstiqлолати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки дар хотири сокинони вилоят ҳамчун соли заҳмати содиқонаву софдилона барои ободии ватани соҳибихтиёр амон, амалӣ гардидани ҳадафҳои бунёдкорона ва дастовардҳои навбатии давлати соҳибистиқлол амон нақш хоҳад буд. идома дар саҳифаи якуми шумораи аввали рӯзномаи хатлон дар соли нави милодӣ. раиси вилояти хатлон Қурбон Ҳакимзода баҳри дар амал татбиқ намудани ҳидоятҳои пешрои миллат, ки дар паёми навбатиашон баён гардид, бо мақсади таҳният гуфтани сарбозони қисми низомӣ, афроди ниёзманд ва собиқадарони меҳнат ба муносибати фарорасии соли нави милодӣ ба оилати онҳо рафт. фишурдаи мавод дар таҳияи ҳамкорамон. Қурбон Ҳакимзода, раиси вилояти Хатлон, зимни сафари корӣ аз қисми низомии 07-017 вазорати мудофиа дидан намуд. раиси вилоят аз шароити хизмати сарбозон, фаъолияти афсарон, муносибати онҳо бо волидайну омӯзишу сайқали маҳорати сарбозон пурсон гардида, аз тартибу низом ва нигаҳдории онҳо изҳори қаноатмандӣ намуд. сафари кории раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода дар ноҳияи Кушониён ба аёдати бошандагони муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии Тавонбахшӣ ва будубоши доимии пиронсолон ва маъюбон идома ёфт. ҳамчунин дар ин миён раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода дар ноҳияи Кушониён барои ҳолпурсӣ ба хонаи собиқадори меҳнат, сокини деҳаи озодии меҳнат Маҳмадалӣ Насруллоев ташриф овард. 29 декабр дар кӯхи фарҳанги шаҳри Бохтар вохӯрии раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бо ҷавонони вилоят баргузор гардид. паёми пешрои миллат, пешгирии шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистию террористӣ, дастовардҳои илмӣ, фарҳангӣ ва варзишии ҷавонони вилоят дар соли таҷдиди сисолагии иstiqлолати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз мавзӯи меҳварии мулоқоти мазкур буд. тадбирандешӣ ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи саводу маърифатнокии мардум ва наврасону ҷавонон, тақвияти ҳисси миллӣ, ватандӯстиву ватанпарварӣ, ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ва омӯхтани забон, таърих, фарҳанги бостонии тоҷикон, тавсеяи доираи донишу ҷаҳонбинии илмиву техникӣ ва рушди илмҳои дақиқу табиӣ дар кишвар аз ҳадафҳои дигари давлат маҳсуб гардида, таъкид шуд ки ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаю бунёдкор дар пешрафти ҷомеаи мамлакат нақши босазо доранд. қайд гардид ки соли гузашта дар асоси дастури роҳбари давлат шумораи стипендияҳои президентӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ аз 400 ба 3000, шумораи чунин стипендияҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ аз 100 ба 500 ва барои аспирантони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва илмӣ аз 15 ба 50 адад расонида шуд. аз шумораи умумии стипендияҳои президентӣ 70% ба фанҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ равона гардидааст. роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳо дар соли 2022 татбиқи садҳо нақша ва ташаббусҳои навинро ба нақша гирифтанд. бо мақсади огоҳ намудани бошандагони шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ин нақшаҳо, гӯшаи ваъдаҳои раисӣ 2022-ро ҳайати эҷодии рӯзнома таҳия намуд. ин гӯша аз рӯи маълумоти раисон ва масъулини дастгоҳи раисони шаҳрунавоӣ омода гардидааст. бо такя ба иттилои дастгоҳҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллии шаҳру ноҳияҳо, раисони шаҳру навоҳии вилояти Хатлон ҳадафҳои муҳими стратегиро нақшагузорӣ карданд ва барои пешрафти ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ободонии кишвар ҳадафҳои худро дар соли 2022 дар амал татбиқ менамоянд. Қурбон Ҳакимзода, раиси вилояти Хатлон, яке аз нақшаҳои муҳими худро чунин гуфт: бо таваҷҷӯҳ ба афзоиши музди меҳнат дар соли 2022 андешидани тадбирҳои муассир ҷиҳати ташаккули буҷети маҳаллӣ, иҷроиши нақшаи андозҳо ва истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ.
яке аз ҳадафҳои муҳими иҷрокунандаи раиси шаҳри Кӯлоб Назарзода Бахтиёр Худоёр барномаи рушди маънавиёти шаҳри Кӯлобро барои солҳои 2022-2026 ҳамчун лоиҳаи таҷрибавӣ қабул намуда, дар доираи он ҷомеаро ҷиҳати татбиқи самтҳои афзалияноки фаъолияти давлатӣ ки дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр ёфтанд, муташаккилона сафарбар намудан аст. раиси ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Убайдулло Файзулло ваъда доданд ки бо дар назардошти баргузор шудани Наврӯзи ҷаҳонӣ соли 2022 дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ майдони варзишии навро бо 15 000 ҷойи нишаст сохта ба истифода медиҳад. яке аз нақшаҳои муҳими раиси ноҳияи Хуросон Аҳмадзода Илҳом сохтмони беморхона дар маркази Шаҳрак ва таваллудхона дар деҳаи Меҳнатободи ҷамоати деҳоти Ҳилол мебошад. рӯзномаи Хатлон ин навбат як қатор чеҳраҳои муваффақу маъруфи вилояти Хатлонро ки бо корномаву фаъолияти пурсамар ва дастовардҳои бесобиқаашон дар соли 2021 бештар аз дигар аъзои фаъоли ҷомеа мавриди таҳсин ва пазирии мардум қарор гирифтанду ному кори эшон дар забонҳо мечархед, барои хонандагони худ муайян ва муаррифӣ менамояд. матлаби мазкур дар асоси маълумоте таълиқ шудааст ки аз ҷониби ташкилоту муассиса ва мақомоти дахлдори соҳаҳои гуногун ки амонҳои мо вобастаи ҳамон соҳаву самт мебошанд пешниҳод гардидааст. ҳалима Дурманова нафақахӯри 65-сола аз шаҳри Бохтар мебошад. ӯ бо меҳнати ҳалоли худ шабу рӯз кор карда дар вилоят соҳиби обрӯву эҳтироми хоса гардидааст. бо як меҳру муҳаббат ва садоқати беназир барои тозагии муҳити зист саҳм мегузорад. ӯ дар корхонаи воҳид давлатии ширкати хонаҳои шаҳри Бохтар ба ҳайси рӯбанда фаъолият дорад. маҳз боксириштӣ, масъулиятпазирӣ ва рисолати неки ӯ буд ки соли 2021 ба ӯ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон хонаи истиқоматӣ тӯҳфа карда шуд. мо низ ҳамаи инро ба назар гирифта дар соли 2021 ӯро ҳамчун тамизгари сол дар вилояти Хатлон интихоб намудем. афзалшоҳ Сироҷиддинов донишҷӯи комёби донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав мебошад ки чанде пеш дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ғолиби ҷои дуюм гардид. афзалшоҳ ҳоло донишҷӯи курси чоруми ихтисоси сиёсат ва идораи давлатии донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав мебошад. ӯ ҳамеша ба дарсҳо бо омодагии ҷиддӣ ҳозир мешавад. чунин муносибат бо раванди таълим дар факултет ба ӯ имконият медиҳад ки нимсолаҳои таълимро бо баҳои хубу аъло ҷамъбаст намояд. афзалшоҳ гиряндаи стипендияи раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи шаҳодатномаи раиси вилояти Хатлон барои сазовор гаштан ба ҷои аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва ниҳоят дар даври ҷумҳуриявии озмун сазовори ҷои дуюм гардидааст. ҳасан Сафархӯҷаи Акбарзод зодаи ноҳияи Фархор мебошад. марҳум дар натиҷаи муноқишаҳои сарҳадӣ бо қирғизҳо дар ҷамоати Воруғ дар вақти ҳимоя намудани раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ки аллакай аз китфаш маҷрӯҳ шуда буд, худро сипар намуда дар натиҷа аз тири снайпер ба ҳалокат расид. маҳз қаҳрамонӣ ва шуҷоати ӯ буд ки дар соли 2021 ҳамчун сарбози сол дониста шуд. 24 декабри соли ҷорӣ дар қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб бахшида ба ворид шудани санъати фалак ба феҳриси мероси фарҳангии ғайримоддии умумибашарӣ аз ҷониби ЮНЕСКО барномаи бошукӯҳ бо иштироки муовини раиси вилоят Фирӯза Шарифӣ, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоб Назарзода Бахтиёр ва дигар меҳмонони расмӣ баргузор гардид. ин ва дигар маводҳои ҷолиб вобаста ба ҷаҳонӣ шудани фалак. суруд ва мусиқии фалак эҷоди шифоии халқ буда жанри мардумист. тибқи ривоятҳо баробари пайдоиши инсон фалак низ арзи ҳастӣ намудааст. фалак маҷмӯаи суруду оҳангҳои халқи тоҷик аст ки бештар дар манотиқи кӯҳистон маъмул аст. кӯҳистониён аз мушкилот, фақр ва қуллаҳои кӯҳ баромада аз сӯзу гудозашон ва тамоми ҳастӣ ба Офаридгор ниёиш мекарданд. дар маросими расмии бахшида ба эътироф шудани фалак ҳамчун мероси фарҳанги ғайримоддии умумибашарӣ, муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ баромад намуда изҳор дошт ки маҳз ба туфайли ҳидоятҳои роҳнамунсози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат
پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان امروز ژانر موسیقی کلاسیکی فلک همچون پدیده نادر هنری در فضای صاحب استقلالی کشور با جلو و صدای خویش طنین انداز گردیده است. در ادامه چاره‌بینی کتاب تازه ایجاد جانبک اسراریان فلک سیر تاریخی و تفسیر فرهنگشناسی را به حاضرین معرفی نمودند. همزمان یک چند فعالان ساحه فرهنگ با سپاسنامه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر کولاب قدردانی شدند. در فرجام چاره‌بینی برنامه آماده نموده فلک سرایان تحت عنوان راز فلک پیشکش مهمانان و اشتراکچیان گردانیده شد. لیلا حلیم و حملگر دسته بانوان خطلان چند پیش در مراسم جایزه سپاری فدراسیون فوتبال تاجیکستان عنوان بهترین فوتبال باز دختر را در سال 2021 صاحب شد. در این مراسم او با دروازه رقیب 67 توپ برید نموده است. سال 2021 در لیگ عالی کشور ولایت خطلان روسیه دسته خطلان شهر بختر، روشن شهر کولاب و فیسکندی ناحیه واسه نمایندگی میکردند. شماره گل‌های جمعی این سه دسته از گل‌های فوتبال باز دختر لیلا حلیم و تنها 10 عدد بیش است. در عرفه سال نو میلادی گروه ایجادی روزنامه خطلان برای دیداربینی طفلان پنجگانه به ناحیه قبادیان رفتند. باید قید نمود که سال نو میلادی 2022 با اولین سالگرد پنجگانگی‌های جهان شمول راست می‌آید. به همین خاطر از نام روزنامه خطلان به طفلان پنجگانه تحفه‌های سالنوی تقدیم کرده شد. تمام سال موضوع سرنوشت طفلان پنجگانگ، وضع سلامتی، نگاهبین آنها زیر توجه اهل جامعه قرار داشت. این عجیب نیست، زیرا تولید به یک باره 5 طفل نه تنها در تاجیکستان بلکه در تمام کشورهای آسیای مرکزی رویدادی به سابقه به حساب می رود. زحمت پرستاری و تربیت طفلان مشکل است، اما به یک بارگی 5 طفل همسن سال را نگاهبین کردن برای والدان دلنازه محمدوف و رحمان نورمرادوف مشکل تر می باشد. خوشبختانه به قول مادر طفلکان سلامتی آنها تا امروز خوب است. وزن، فهمش و حرکت آنها از روی معیار است. پنجگانیک ها الکی برای راه رفتن حرکت می کنند و با کمک مادر راه می گردند. یادآور می شویم که طفلان پنجگانیک 30 دکبر سال 2020 به دنیا آمده بودند. روز 1 یونی سال 2021 رئیس ولایت خطلان قربان حکیمزاده به عودت این طفلکان به ناحیه قبادیان آمده به والدانشان کلید در خانه 4 حجرگی را که در آن تمام شرایط مساعد برای نگاهبین فرزندان فراهم آورده شده است در وضعیت تنتنوی تقدیم نمود. ما در عرفه سال نو میلادی به این 5 اختر 5 طفلک دوسترو سلامتی و عمر دراز تمنا داریم. آرزومندیم که آنها سالم و صالح به وایه برسند و فرزندان سزاوار دور گردند. به والدین بخصوص مادر طفلکان تنصیحاتی بردوام و نیرومندی می‌خواهیم. دوستان عزیز، این بود محتوای شماره رقم 1 روزنامه خطلان در سال 2022. شکل پورای این و دیگر خبر و گزارش‌ها را شما می‌توانید از صفحه‌های روزنامه و یا از سامانه‌های اینترنتی روزنامه خطلان دریابید. بر روزنامه خطلان ابونه شوید، آن را مطالعه نمایید و همراز و همنوای ما باشید. بیننده از ارجمند اینجا رسیدیم به پایان برنامه نبض خطلان. خیر تا دیدار نوبتی خود و نزدیکانتان را حفظ نمایید.